دوستان سلام، خوش آمدید به کانال مراد. حتما لایک، подписка و زنگولچه رو پخش کردن از خاطر نبراید. بسیاری خواهش کردن که درباره خواندن به معنی که دانشجویی در آلمان رو من گپ زنم. من خود تحصیل نمیکنم، لیکن 3-4 شناسا دارم در اونجا تحصیل میکنن، در همچون اوسبیلدونگ و در австрия تحصیل میکنن. 4 چیزی اساسی برای خواندن در آلمان. در اکثریت زمین‌های گرمانیا خواندن بپول است. بغیر از زمین‌های بادن-وورتنبرگ، باواریا، برای خواندن قریب تا $1,500 میشد در یک سمستر. در دیگر جایها باشد $100 در یک سمستر. این پول رو اگر برای آلمان گیرد، اگر قریب که بپول است، برای که شما با این $100 میگید به همه جا скидка гиред, ба маънае ки таҳфиф, мисол ба китобхона, метро, автобус, трамвай, ба ҳама ҷой шумо метавонед ки таҳфиф гиред. ва якум бояд шумо аттестататон, аттестати баъди синфи 11 бояд барои донишгоххои Германия туғри гирад. Ай мо туғри намегирад. Барое ки мо ба Германия хонда раҳем ҳамчун донишҷӯ, мо бояд ақаллан 2 курс ё заочни дар донишгоҳи Тоҷикистон ё инки Россия ё ки як курс дар очни мо бояд таҳсил кунем рӯзона. ин якум аст. дуюм, шумо бояд ҳаққони хоҳиш ва майл дошта бошед, барое ки барои пеш аз рафтан ба Олмон ба шумо ба як чанд муаммоҳо вомехӯред. барои ҳамин сеюм, донистани забони олмони хатман ҳаст. албатта бо ҷое ки шумо метавонед ба забони англисӣ хунед кам аст. ва агар шумо ба забони олмонӣ хунед, агар албатта ҷойҳо бисёр аст. шумо бояд забони олмониро C1 донед. C1 ин ба маънае ки се тоҷикӣ як. ин ба маънае ки шумо бояд забони олмониро беҳтар аз забони тоҷикӣ донед ё ки беҳтар аз забони русӣ. ҳаст урвени А1. ин ба маънае ки салом, номи ман Мурод, ман аз Тоҷикистон и всё. дуюм, салом, номи ман Мурод, ман муҳоҷир дар Россия. ин аллакай А2. Б1, шумо метавонед дар бораи худ камак нақл кунед. Б2, шумо метавонед ки дар бораи ҳама чи гап занед. мисол дар бораи хурду хӯрок, дар бораи ватанатон, дар бораи дӯстонатон, дар бораи ҳиссиёти худ, дар бораи як кор камакак. ва S1 ба маънае аст ки шумо куллан забонро ба мисли забони модарии худтон медонед, шояд ки беҳтар медонед. ва чорум, пул. шумо бояд на кам аст €9,600 дар ваҷо аз €8,600 шумо бояд дар балансатон пул дошта бошед. шумо метавонед ки аз донишгоҳ таклифномаро гиред, ҳама чиз, ҳама ҳуҷҷатҳо тап тайёр аст. шуморо донишгоҳ қабул кард, лек сафоратхона ба шумо раводид намедиҳад, виза намедиҳад то вақте ки шумо аз €8,600 дар шоти заблокированӣ, шоти қулфшуда, шумо наметавонед ки мисол аз шоти ягон бачаи холатон пул гиред, гӯед ки братан за 3 ҳафта пул нагора, биям шод намонӣ. випискара банк да випискара мебиред консулства мебинад ки шумо ҳаққони $8,600 пул доред, рафтед пул снимат кардед, додед. Не. шумо бояд €8,600 бояд пули худатон бошад. немецки шота мепартоед, шота қулф мекунед, документҳоро барои виза медиҳед, визара мегиред, меравед Германия, ВНЖ-ра мегиред, вид на жительство студенческира. баъд аз ҷое ки муҳоҷирои меҳнатӣ, муҳоҷирои студентҳоро қабул мекунад, ариза менависед. баъдан барои шумо иҷозат медиҳанд ки аз ҳамон €8,600 ҳар моҳ шумо бояд ҳамон $8,600 12 моҳ тақсим кунед, чанд мешавад, ҳама камакам мегиред. ин ё ин ки шумо бояд ягон спонсор ёбед, мисол гӯем ягон одами спонсор ёбед ки шуморо ҳаққонӣ таъмин карда метавонад. дар бояд як сармоя ёбед, мисол як спонсор ёбед ки олмонӣ бошад, шуморо бояд ба гардан гирад ки мисол чихе ки намин донишҷӯро аз худ мегирам, ба гардани худ мегирам.
все. Хондан албатта мушкил нест ба онҷо рафтан, барое ки дар ягон ҷо хондан осон нест. Дар ягон ҷо, ҳатто дар Тоҷикистон ман қариб 5-6 донишгоҳҳои экзамен бурдам, математикаро хуб медонистам, гуфтам не, намегзарӣ. шумо худ медонед ки барои чӣ намегзарӣ. барои ҳамин дӯстон, лайка монед, подпиская кунед, зангулачаро зер кунед, комментарияро монед, ягон саволо бошад наистед, ман ҳамаро ҷавоб метиҳам, дароед бинед мо ҳама ба ҷавоб додагӣ. худо хоҳад ҳамааш садфоиза. То боздид.